равоншиносон тавонистанд ки ба воситаи озмоишҳои психологӣ баъзе хислату характери инсонҳоро муайян созанд. инак бинандагони гиромӣ, шумо метавонед бо интихоби тасвири писандидаатон худро бисанҷед. тасвирро интихоб намуда ҳатман рақамашро дар хотиратон нигоҳ доред. тасвири якум. шумо нафари оромтабиат ва дурандеш буда барои ноил гаштан ба муваффақият дар ҷои коратон ҳамеша талош менамоед, вале мушкилиҳои оилавӣ шуморо ба танг овардаанд. аммо шумо аз ин роҳ афтода нестеду баръакс саъй доред ки ба қулаи баланди муваффақият расед. тасвири дуюм. санъати рассомиро дӯст медоред ва дар ҳама ҳолат табиатро рангин мебинед ва мехоҳед ки ҳамеша дар ҳаётатон навоварӣ ворид намоед. дар баъзе мавридҳо атрофиён шуморо дарк карда наметавонанд, зеро шумо бисёре аз суханҳоро пӯшида баён менамоед. тасвири сеюм. шумо табиатан ситорагарм буда ниҳоят меҳрубон ҳастед. дар баробари худ ҳамеша фикри беҳбудии кору зиндагии дигаронро низ мекунед. кинаи кудурат дар замири шумо ҷой надорад. фикри бадро дар майнаи сари худ ҷой додан намехоҳед ва шахси бадгӯйро низ намеписандед. дар ҳаёт ҳамеша мехоҳед бо як шиор амал намоед: инсондӯстӣ ва кӯмак ба ниёзмандон. тасвири чорум. шумо хислати инсондӯстӣ дошта дар масъалаи зӯроварӣ ва муносибати нодуруст нисбат ба касе нафрат доред. бисёр ҳам шахси раҳмдил ва хушгуфтор ҳастед. заҳмати дигаронро қадр менамоед ва тамоми инсонҳоро баробар мешуморед. тасвири панҷум. шумо дар ҳама вазъият ба худ боварӣ доред. нисбат ба вазифаи ба дӯш доштаатон содиқона ва самимона муносибат менамоед. тасмим гирифтаед ки ҳамаи мушкилиҳоятонро танҳо ҳал намоед, вале ба ҳар ҳол атрофиён низ ба шумо боварӣ дошта аз муваффақиятҳои кори шумо ҳасад мебаранд. тасвири шашум. шумо қавиирода ҳастед ва садоқату вафодориро аз хислатҳои беҳтарини инсонӣ мепиндоред. барои ҳалли мушкилиҳо дар навбати аввал ба қобилияти худ бовар мекунеду пайи иҷрои он камар мебандед. аз дигарон вобаста будани муваффақияти коратонро намехоҳед. тасвири ҳафтум. шумо дар зиндагӣ шахси боэътимод ҳастед. дар ҳалқаи ёру дӯстон буданро дӯст медоред, вале то ҳол хабар надоред ки он нафаронеро ки дӯст меҳисобед дар асл дӯст не, балки душмани шумо ҳастанд. имрӯзҳо дар пеши шумо аз ҳама муҳимтар масъалаи омӯзиш ва навоварӣ қарор дорад. шахси шӯхибардор нестед, вале баъзе вақтҳо бо суханҳои дағали худ атрофиёнро меранҷонед. тасвири ҳаштум. шумо шахси сустирода ва тарсончак ҳастед. зуд аз суханатон мегардед ва ин хислататон боис мегардад ки баъзе имконияту муваффақиятҳоро аз даст медиҳед. барои ислоҳ шудан кӯшиш намоед. ҳамааш оҳиста оҳиста бартараф хоҳанд шуд. тасвири нуҳум. шумо шахси озодандеш ва зиндадил ҳастед. пазмон шудан ва доир ба ягон масъала фикр карданро дӯст намедоред. атрофиён суханони пандомези шуморо дӯст медоранд ва аз суҳбат бо шумо дарси зиндагӣ мегиранд. ҳодисаҳои гузаштаро зуд фаромӯш мекунед. сайру сайёҳат, саҳнаҳои ҷолибу диданӣ ва гирифтани тӯҳфаро дӯст медоред.